Ассалому Абдураби, салом бо шумо алейкум. ҳамеин Дуруд дар ба шумо. часпидем. Чукур Рафтем кунед. йога? Аҷиб. Дуруд ба шумо. Шумо хубед? На, Хуш омадед ба толори Рахмат. барҳавои варзиши Доробҷим. Салом тамошобинони азиз, дуруд ба шумо. Шоу барномаи варзиши Қавитан ин навбат дар толори барҳавои Доробҷим пешкаши шумо мегардад. Тамошобинони азиз, имрӯз дар ин толори барҳаво шоу барномаи варзиши Қавитан меҳмонҳои бисёр зебо варзишгарбонувоне ки имрӯз баҳри мо шумо навъи варзиши йогаро пешкаш мегардонанд. манзури шумо мегардонем аз паҳлӯи рости ман Худобахш ва Дилноза варзишгарбонуи чаққон, чолок, чобук аз риштаи варзиши йога ки беш аз 20 сол аст дар ин самт дар толорҳои варзиши барҳавои шаҳри Душанбе азизамон тамрин мекунанд ва дарс мегӯянд, мураббигӣ менамоянд. Имрӯз дар барномаи мо ширкат меварзад. Аз паҳлӯи чапи ман Умеда, як бонуи зебо, бонуи муваффақ. Албатта ин бонуи дигар низ дар риштаи варзиши йога имрӯз дар толорҳои барҳавои шаҳри Душанбе ва бахусус дар сафорати Ҳиндустон тӯли 13 сол ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият менамояд. Имрӯз ин бонувони зебо дар шоу барномаи варзиши Қавитан таъби моро шод мегардонанд ва ман Абдураббӣ Рабизода ҳамроҳи шумо ин барномаро ҷолибтару рангинтар мегардонем. Дар аввал баданро гарм мекунем. марҳилаи аввали барномаи варзиши Қавитан шурӯъ мегардад, яъне баданро гарм кардан. мо дар роҳрави анамин варзиши қарор дорем, чунки сараввал бояд бадан гарм шавад, баъдан тамринҳои барномаи варзиши Қавитан шурӯъ мекунем. хулас тарамони барнома дар назди ман қарор доранд. биёд ман мехоҳам аз ҳам Дилноза бону ва ҳам Умеда бону пурсам ки ҳамин навъи варзиши йога аслан чӣ фарқият дорад аз дигар намудҳои варзишӣ? худи калимаи йога аз санскрити ҳиндуӣ тарҷумааш ҳамоҳангии ҷисму ҷон мебошад. оромии на танҳо бадан, оромии майнаи сар. ман модари 4 фарзанд, 4 писар. медонем ки қадди писарҳо камтар мушкилтар аст. ҳозир бо ман 3 набира дорам. бемуболиға бо инқадар заҳматҳои шумо, модари хонадон будани шумо, мед ҳоло ҳам масалан формаи варзишиятон, намуди зоҳириятон бисёр зебо аст ва ин аз он далолат медиҳад ки шумо пайваста ба варзиш машғул мешавед ва модарони азиз, хоҳарони азиз, шумо низ ба варзиш пайваста машғул шояд. биёед Дилнозабонро мепурсем, онҳо низ ин кас низ омода ҳастанд албатта барои сухан гуфтан. шумо чӣ мегӯед дар ин маврид? ман фақат ҳамина гуфтаниам ки йога устуворӣ ва тоқатпазириро зиёд мекунад. агар шумо ягон машқи дигарам ба ягон машқи дигарам машғул бошед, йогара сар кунед, шумо муваффақтар дар ҳамон машқи худатон мешед. бисёр хуб, яъне масалан рӯҳу ҷисм, бадан омода мешавад барои иҷро кардани тамринҳои йога. чунки йога ҳамин мушакҳое ки ай поёни поён ҳастанд, ҳамонро ба кор медароранд, устувор мекунад, сахт мекунад. чунки шумо вақте ки зал мебиёин, ба дигар машқҳо машғул мешен, мышци корара сахт мекунад. бисёр хуб. маълумоти кӯтоҳ, муфид баҳри мо пешкаш гардид ва ман фикр мекунам ки дар ин муддат мо ҳаракат кардем, суҳбат кардем. биёед зуд боз бесуҳбат баданро гарм мекунем ҳамроҳи қаҳрамонони барномаи варзиши Қавитан. баъдан мегузорем ба тамрини аввали шоу барномаи варзиши Қавитан. омода бошед. ин барномаи варзишӣ аст. тарғиби тарзи ҳаёти солим аст. имрӯз дар шоу барномаи варзиши Қавитан варзишгарбонувон, мураббиёни касбии варзиши йога аз самти рости ман боз Умеда ва Дилноза бонувони зебо имрӯз ҳамроҳи ман иҷро мекунанд тамринҳоро ва ногуфта намонад ки аз ҷониби онҳо низ тамринҳо пешкаш карда мешавад. шумо омода ҳастед? ягон гуфтанӣ надоред? не. ягон мушкилӣ нест? не. хуб, ман бисёр шод ҳастам. бори дигар сипос мегӯям аз оне ки таклифи моро пазируфтед ва дар барномаи варзиши Қавитан ширкат варзида истодаед.
хуб чикор мекунем тамрини якуми мо тамрини бисёр оддӣ аст шумо фикр мекунам ҳар замон иҷро мекунед ҳамин степҳое ки ба истилоҳ дар назди мо гузошта шудааст мо масалан 1 2 3 4 иҷро кардем 3 маротиба ё 4 маротиба пойро фишор меорем ба истилоҳ приседания баъдан масалан 1 2 3 4 акнун мураббиён дар ман камтар шарм карда истодам чун мураббиёни касбӣ дар назди ман истода истанд хуб иҷро мекунем меравед тамрини якуми бор мебошад қавитан 1 2 3 1 2 3 акнун 3 маротиба пойро фишор меорем ба истилоҳ приседания меравед 1 2 3 бисёр хуб акнун аз ин ҷо меравед 1 2 3 мушкилӣ набуд ба фикрам биёед ҳамзамон ба истилоҳ синхрон ҳамзамон якҷо иҷро мекунем як маротиба 4 маротибагӣ ё 5 маротибагӣ кадомаша шумо дастгирӣ мекунед фарқ надорад биёед 5 маротиба барои модарон бонувон хоҳароне ки моро тамошо карда истоданд албатта ин тамринҳо баҳри шумо аст аз ҷониби мураббиёни касбӣ меравем 1 2 3 1 2 3 4 5 аҳсан 5 маротиба меравем 1 2 3 1 2 3 4 5 хуб дастро меравем 1 2 3 4 5 як чизро ман аҳамият додам масалан ман шояд мураккабтар бошад масалан мушкилтар мегӯянд мардҳо бештар шумо нозукона маҳин ино иҷро кардан номумкин аст мураккабтар барои шумо нишон диҳем бисёр хуб мешавад мана биёед барои ман мушкил аст иҷро кард намедонам кани баланд ман кӯшиш мекунам ки балансируем балансируем болотар болотар ман фақат чӣ кор карда метавонам ҳамин ташаккур умеда шумо чӣ пешниҳод мехоҳед кунед ман фақат аз ин самт метавонам пойро ин тараф кунам ё ин ки ин тараф бисёр хуб мана баъд даста поён баред мана кани бисёр хуб яъне ин элементҳое ҳаст ки душвортар аст мураккабтар аст барои иҷро карданашон бисёр хуб якҷо агар иҷро кунем кадомашро пешниҳод мекунед абдураби шумо мода нишон додед ки чӣ хел хуб мушаккора гарм кунем пеш аз машқа ҳозир мо шумо ба нишон медиҳем ки вақти йога мо чӣ хел мушаккора гарм мекунем бошад бисёр хуб омода шавед вдох выдох нафаса бурорен дастора монед подбородок вверх сара мебардорем нафаса мегирем баъд нафаса ки бировардем поҳора қафо мепартоем оҳо аҷиб ана мураккабтар шуд мана мураккабтар меқапем пеш нигоҳ кунед перекат заминда нарасем қафаси синая ба пеш телатен ананку боло бо боло ҷолиб ако пои роста қат кунед баъд ба даст расонед даст расонде ана боло баред пои ман куҷо рафт боло рафт боло анаку ба пеш поя қапида бестед перекат ана боло анаку пои чап зонура овардем расондем боло зону ба даст часпонем анаку боло солҳои охир маро ҳеҷ кас ин хел азият надода буд қапе ана боло қапасина ба пеш боло
аку қадам мегузорем ба пеши дасто пеш дар монем панҷаҳои даста монем гузорем хел баре бо чӣ кор кунам почакои ростгирем анаку ба боло ин қадар вақт маро ҳеҷ кас азият надода буд ростша гӯям лекин медонед гарчанде ки мураккабам буд ман иҷро кардам гарм шуде ҳис кардӣ бале аллакай бадан тасбид фикр мекунам аз удаш баромадам лекин дар ҷароини иҷрои анамин тамринҳои шумо мушакҳои қафои пой асосан мушакҳои бадан бисёр кашиши хуб доданд чӣ мегӯянд ба растяжка ба истилоҳ бисёр хуб шуд яъне шумо ин тавсияҳоро аслан барои киҳо бештар машварат медиҳед барои модарон масалан мардҳо низ иҷро мекунанд чаро не чунки барои он растяжка мо барои ҳамеро лозим аст ки пеш аз машқ кардан аз машқҳое ки мардакҳо дар толори ва ҷиҳозҳои чиро истифода мебаранд таҷҳизотҳои оҳанӣ истифода бурдан бояд ҳамин растяжкаҳоро кунанд ки маиб нашавад пеш аз машқ бояд растяжка кунанд мушакҳо омода шаванд связки фасции камака кашида шаванд бисёр медонед умеда низ аллакай дарк кардан имрӯз дар ҷомеаи мо дар толорҳои варзишӣ масалан ба истилоҳ бодибилдинг бадансозӣ мегӯянд бештари варзишгарон ҷавонон наврасон майл мекунанд фикр мекунанд ки баданро ҳамон ҷо зебо кардан мумкин аст лекин бештари онҳо мераванд баъд аз 3 моҳ 4 моҳ 5 моҳ 1 сол осеби ҷиддӣ мебардоранд масалан миён пойҳо бозуҳо китфҳо ман ҳамон метавонем машқ карда нишон дода ҳамин гапҳоро анами масалан саволи ман чунин буд ки мана шумо мемоне пора мемоне амихел мана ина ба худ мекаше насок амихел не қомата рост гир қомата рост гир баъд як хатогие ки одамо мекунанд мана ҳамин хел қат шуда поён рафта мехоҳанд рафтан ин хел бояд набошад шумо бояд қомата рост гиред қафаси ба пеш ба оҳистака хел пеш бояд миён набинед миён бояд рост бошад ранги опера балет рақсҳои бояд не рақсо не серёзна собрана ана худшон чӣ мекунем баъд ҳамин хел дастора мемонем агар дасто нарасанд мумкин ҳамин ҷо кушода нест даста мошаки калони по мемонем ёки голем бошад ана ҳамин хел баъд оҳиста оҳиста поён рафтан мегирем баъди чанд вақт шумо метавонед шиштан шумо чӣ кор кардед биёнои азиз ман кӯшиш мекунам ки шинам ман ана ин хеле мешинам ҳозир як лаҳза не шумо ҳамин хел фақат метавонед ана ҳамин хел баъд оҳиста оҳиста шумо метавонед шиштан бисёр хуб ман медонед дар даврони наврасия масалан тӯли 15 сол зиёд мешавад ки ба якҳарбои шарқӣ тамрин ҳоло ҳам барои бадани худро нигоҳ тавлид мекунам лекин пурра кушода буд имрӯз не шояд аз ҳисоби такрор накардан аст вай маҳкам мешавад якчанд вақт агар накунед агар зиёда аз 20 сол машқ карда бошед мумкин сахт нашавад лекин агар шумо якчанд сол кардед баъд 3 моҳ 6 моҳ сахт мешавад маҳкам мешавад масалан дар ин маврид умеда чӣ мехоҳад гуфта ман масалан агар ним соат машқ кунам ним соат 1 соат шояд гарм шавад дилноза ҳозир намуди машқи йогара нишон доданд ки бисёр барои одамҳои солим мумкин аст пеши ман бисёртар занҳое мебиёянд ки камтар ваю мушкилиҳои зону мушкилиҳои тазабед миён бисёр мушкилиҳои китф доранд баъд грыжа доранд ин хелин занҳо бисёртар ҳастанд қатъи ва ё камтар йогаи дигар хел дар кор ҳозир ба забони русӣ гӯем это терапевтическая йога вай камтар мулоимтар аст бисёр ҳамон у нас да акцент идёт именно на эти места где вот проблематичны дар сафорат тӯли 13 сол масалан ҳам баъси мураббии коро фаъолият мекунам дар сафорат ҳиндустон ман мехоҳам бифаҳмам ки бо анамон мардуми худи ҳиндуҳо шумо масалан тамринҳоро мегузоред ва ё мардуми тоҷик не барои мардуми тоҷик кушодагианд ҳамон тараф сафоратхонаи ҳиндустон барои мардуми тоҷикистон кушодагӣ аст бепул аст ки
ки бисёр ройгон тамрин йога. welcome. Ройгон аст ба аз ҳама калонсолтарин зане ки ба йога мебиёд дар тӯли фикр мекунам 7 соли охир баъзан аз 80 гузаштагӣ аст. Порсол мо 80 солагӣ ҳамун бонуро ҷашн гирифта будем. 80 сол. Агар шумо он касро бинед, намегӯед ки он кас 80 сола, қомати рост, қади баланд, стройная. Он ки мурчамиён. Лекин бисёриҳо вақте ки мебиёянд духтаракҳои ёш мегӯянд ки мо мехоҳем аз йога хароб шавем. Йога на барои харобшавӣ аст. Йога подвижность суставов. Ҳамин ки вақте ки суставҳо мо кор мекунанд, вот эта жидкость она вырабатывается. Ҳамин чанд 3-4 сустави калон дорем мо дар танамон. Это нужно всегда держать в подвижности. Медонед, бештари мардум йогаро фикр мекунанд ки танҳо барои масалан рафта пурра ҳамин вазни зиёдати баданро бартараф кардан. Шояд бошад. Не, агар чунки вазни одам аз бисёр чизо зиёд мешавад, мумкин ин гормон бошад, мумкин ягон саломати қатъи проблема мушкилӣ дошта бошад. Агар одам зиёд хӯрад, инам проблема. Ин кори ин осон. Кори ин осон диета мекунӣ, баъд вақте ки йога машқ мекунӣ, ҳамон аппетит гум мешавад. Бисёр хӯрда намефорад. Дар ҳама чиз, ҳам дар йога, ҳам дар хӯрока, ҳам эстетика дар кор аст. Вақте наврас будам, ман йогаро чӣ мефаҳмидам? Шумо кардед? Ман намедонистам. Ана бале. Ман фикр мекардам ки дар лаби дарё солҳое ки дар дастаи мунтахаби Якачин мо тамрин мекардем барои мусобиқаҳо, лаби дарё мерафтаму хиёл мекардам ки йога ҳамин аст. Не, охир шумо ҳамин хел шиштан дер наметавонед. Масалан 5 дақиқа агар тоқат кунем майли. Лекин бисёри одамо ҳамин 1-2 дақиқа баъд сар мекунад. Иҷо дар мекунад, уҷо дар мекунад, миён дар мекунад. Ҳама проблема. Ана барои ҳамин машқ кардан якум дар кор, чтобы ҳамин позада астана меган дар йога. Шишта тавони 2 соат, 3 соат. Мо масалан хел мекардем. Чӣ хел буд як намуд поро дар болои пой мегузоштем. Ҳамин хел ба фикр. Ин баяй. Падмасана. Дуруст кардам ёне? Поза лотоса, да. Лотос. Ин бо як хел мекардем. Ба фикрам як лаҳзае буд ки дар даврони ҳамун тамрин ҷуро мекардем. Яъне гуфтанӣ ҳастед ки тамоми машқҳое ки аз масалан якарбои шарқӣ, морибои омехта, карате, теквондо, яъне қисм аз йога гирифта шудааст. Ҳамин хел аст. Ҳамин тамринҳо. Бисёр хуб. Ман фикр мекунам ки имрӯз тамринҳои маро иҷро намекунанд. Имрӯз танҳо бахшида мешавад ба намуди варзиши йога. Меравем Умеда ва Диноза, кайм чӣ кор мекунем акун? Край ковика встаём. Вдох, ручки через стороны вверх. На выдохе наклон. Прямая спина, прямые ручки. Глубокий наклон к ногам. Отшагиваем ножки назад. Планка. 4 точки чатуранга. Собака мордой вверх. Правая нога вверх. И правой ножкой раскрываемся. Вытянулись. Ага. Аккуратненько возврат. Правая ножка вверх. Правая нога шаг вперед. Левую отпускаем, пяточка ребро. Вдох. Поднимаемся. Второй выдох. Нет, не двигаемся. Нет, правая нога согнута в коленке. Выпрямляем ножку, тянемся за правой ручкой. Вдох, выдох, треугольник. Мамам писан омад, мегони азиз. Биёд пеши мо. Аҷоиб. Ба боло нигоҳ кунем, ба ангушт. Ба боло нигоҳ кунем? Да. Напарем равем ба боло. Дастой Выдох. Отпускаем ручку левую, докручиваемся и левая нога шаг вперед. Вверх, вдох. Намаскар. Выдох. Намасте. Теперь ты. Да, хорошо. Берем ножку. Бисёр, як аҷоиб ҷозибият бисёр хуб. Оҳ, бача, биёй хай. Кани. Чӣ кор кунем? Дар як нуқта ба поён нигоҳ кунем. Як нуқта ба поён нигоҳ мекунем. Ягон азиз шумо низ такрор кунед, касе ки дар назди оинаи нилгун аст, хеста иҷро кунед, ягон мушкиле нест.
Аҳа. ана ку пойро мемонӣ. Дасто пойо. Аку сядем на пятку. Ами хел. خب لحظه‌های مهم رو аллакай пайсар кардем, яъне тамринҷиро кардем, ҳам аз ҷониби Дилноза ва ҳам ҷониби Умеда. Лекин боз мехоҳам бипурсам аз Умеда. Фарқияти ҳамин навъи варзиши йога аз дигар намудҳои варзиши вазнин мураккабтар дар чи аст? Масалан, моҳрибои омехта, вазнбардорӣ. Не, инҷа танҳо бо вазни худатон кор мекунед. Танҳо бо вазни худатон. Ягон инвентар не ҳаст йогае ки дар он ҷо ҳаст ки намуди йога бисёр хел мебошад, лекин терапевтическая йогае ки ман мегузарам, мо танҳо бо ҳам вазни худ бо яъне ягон вазнҳои зиёдатеро шумо не вазни зиёдатир куш намекунем. Фалсафаи йога дар чи аст? Ин танҳо гимнастика аст. Гимнастика, оздоровительная гимнастика, суставная гимнастика ки ҳозир бисёр ҷо ҳам хеле машқҳо дорад. Бисёртар албатта дар замони муосир бадани мо ниёз дорад барои зебо нигоҳ доштану масалан тансиҳат будану бардам будан ниёз дорад. Албатта бахусус модарон масалан бонувон хоҳарони мо имрӯз бояд дарк кунанд ки ин навъи варзиш ва ё худ варзиш василаи тарғиби тарзи ҳаёти солим аст барои зиндагиро осуда гузаронидан, баданро зебо. Мисли шумо масалан бинед то кунун тамрин мекунед, ҳатто модари хонадон ҳастед, катбону ҳастед ва то имрӯз мураббигӣ мекунед, машқ мекунед, тамрин медиҳед ва формаи варзиши худро хуб нигоҳ медоред. Ман аз шумо миннатдор ҳастам ва тамошобинони азиз, медонед аллакай 2-3 тамрин ҷиро кардем, баданро гарм кардем ва як тамрини дигар моро дар пеш интизор аст. Ман бисёр мехостам пеш аз оне ки тамринро ҷиро кунем, шумо иҷозат медиҳед ба ман як ҷо тамрин ҷиро кардан ё боз пешниҳод мекунед тамрини худатонро? Не, иҷозат нест. Масалан шумо йога тамрин мекунед, аз навъи варзиши йога ман бештар майл дорам ба як ҳарбаҳои шарқӣ, моҳрибои тан ба тан, зарбаҳои даст, лекин дидам ки пойҳои шумо кушода аст. Шумо омода ҳастед барои иҷро кардани зарбаҳои пой ва даст? Чаро не? мо масалан шумо дар байн довар намешавам, мо марҳамат гуфта сабқат намекунед, лекин мо якҷо чикор мекунем? Ин ҳаракатҳоро иҷро мекунем. Омода ҳастед намояд? Яъне ин силсила тамринҳои ман аз 4 тамрин иборат аст. Мо пойи чапро ба самти пеш мегузорем, пойро самти арқиб, дастҳоро бардошта аз навъи варзиши муштзанӣ яъне бокс шурӯъ мекунем, мегузарем ба навъи варзиши теквандо, карате, кикбоксинг. Маягири ба истилоҳ мегӯям аҷоиб ку мураббиёни касбӣ. Ман машқ кардаги айкидо. Айкидо? Ман не. Шумо не? Масалан лоу кик мегӯям ба истилоҳ зарба ба поён, бисёр хуб. Хай кик мегӯям зарба ба сар, мидл кик мегӯям ба истилоҳ зарба ба миён. Яъне анамин 4 тамринро, 3 тамринро мо якҷо чикор мекунем, иҷро мекунем. Инам ҳаракати бадан аст. Бале, мо метавонем ин ин лағжонак. Бале, дурусттар кунем. Умеда, Дилноза ва ман Абдураббӣ. Яъне чикор мекунем? 1, 2 аз поён, 3, 4, 5, 6. Бисёр хуб. Меравем баъд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бисёр хуб. Як маротиба дигар. Акнун якҷо пои чап пеш самти пеш мегузорем. Аз пои фақат аз дасти чапу аз пои чап шурӯъ мекунем. Масалан ман шумо истед ман як бор такрор мекунам. Баъд якҷоя. Масалан 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ман хаёл кардам фақат як фоқат. Не. Ман маҳз ин тамринро интихоб кардам, чунки шумо пойҳоятон кушода аст ва барои иҷро кардан зарба задан бисёр қулай мувофиқ аст. Меравем? Рафте. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ба сар. 7 ва 8.
офарин ба ҳардуи шумо ки вобаста аз оне ки масалан пойҳо кушодааст аз нави варзиши йога омода ҳастед, лекин дар зарбазанӣ нест. худи Дилноза вақте ман ба толор ворид шудам, гуфтам ки ба ман савол дод ки Абдураби ту чӣ фикр дорӣ дар мавриди бонувон ба якҳарбаҳои чарқӣ майл кардану масалан ман гуфтам не, ман зид ҳастам бори ки духтар бону тамин кунад. Лекин Дилноза гуфт ки не, бону нист, модар нист, зан нист, бояд барои ҳифзи худ, муҳофизати худ чикор кунад? машқ кунад. Машқ кунад. Чӣ машқ кунад? Айкидо. Айкидо. бошад. Албатта мисли достони Рустам ва Суҳроб аз шоҳномаи Безавол ки онҷо як бонуи таҳамтан қавипайкар Гурдофарид, Дилноза ва Гурдофарид умеда. тамошобинони азиз, шоу барномаи варзиши қавитан андаке ҳам бошад, яъне мо тамринҳоро зуд-зудиро кардем, суҳбат кардем, насиҳатҳои муфид низ фикр мекунам барои шумо бонувони азиз, модарони азиз, хоҳарони азиз аз ҷониби Умеда ва Дилноза шунида шуд ва барномаи мо барномаи варзишӣ аст ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар мадди аввал меистад. духтари тоҷик, модари тоҷик албатта Гурдофарид аст, қавипайкар аст, чолуку чобуку чақон аст, қадбонуи хонадон аст, модари хонадон аст. аз ин лиҳоз дар ин барнома имрӯз ин бонувони зебо ширкат варзидан, маҳорати худро пешкаш гардонидан. ман сипос мегӯям, миннатдорӣ баён мекунам барои оне ки шумо дар барномаи мо ширкат варзидед ва баҳри бонувону наврасону ҷавонон намунаи ибрат шудед. агар дар охири барнома гуфтаниҳо бошад, шурӯъ мекунем аз Дилноза, баъдан Умеда, бо ҳамин барномаро ба анҷом мерасонем. фақат як чиро гуфтаниам ки ҳатман бояд шумо вақт ёбед, ҳамин зиёд не, дар як ҳафта 3 бор ба толори варзишӣ омада йога кунед, машқ кунед, барои саломатиатон ягон ҳаракат кунед, чунки шумо барои оилаатон ҳам сиҳат дар кор ҳаст. барои худатон, барои оилаатон, барои бояд солим бошед, сиҳат бошед, ҳамеша хандон бошед. занҳои муҳтарам, хоҳарон, модарон, худатонро дӯст доред, барои худатон вақт албатта ҷудо кунед ва биёед ба йогаи мо велкам тамрин кунед. ман сиёсати варзишпарваронаи пешгирифтаи пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон аст ки имрӯз ин бонувони варзида, ин варзишгар-бонувоне ки имрӯз тамрин медиҳанд, мураббӣ ҳастанд ва толорҳои варзишии барҳавое ки кушода ва истифода дода шуданд, имрӯз наврасону ҷавонон тамрин мекунанд, ҳаёти солимона пеш мебаранд, бадани худро солиму нерӯманд нигоҳ медоранд. ин аст солимӣ, зебоӣ, шукӯҳмандӣ, таҳамтанию қавипайкарӣ. бо шумо будам Абдураби Равизода. барномаи варзиши қавитан ба анҷом мерасад. нашри навбатии шоу барномаи варзиши қавитанро аз телевизиони варзиш интизор бошед. хайр.